Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон. Дуруд, бинандагони азиз. Бахши навбатии барномаи хабарии Паёмнюзро оғоз менамоем. Дар студия бо шумо Шӯҳрати Раҳматулло. Инак мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. Ба забон овардани номи Худо дар шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон манъ шуд. Ба иштироккунандагони маршировкаи истиқлолият фармон шуд, то 9 сентябр аз ҳисоби шахсии хеш куртаи атлас ва чакан тайёр кунанд. Роҳзан ҳокими Суғд: аз заминфурӯшӣ то президентфурӯшӣ. Узбакистон дар замони Ислом Каримов. Тафсили хабарҳо. Ба шабакаҳои телевизионӣ ва радиои давлатии Тоҷикистон супориш шудааст, ки аз истифодаи номи Худованд ва бисмиллоҳи раҳмони раҳим худдорӣ кунанд. Як корманди собиқи яке аз телевизионҳои давлатӣ ба мо гуфт, ки ба наттоқон ва муҳаррирон супориш шудааст, ки дар эфир аз баёни номи Аллоҳ, Худованд ва бисмиллоҳ худдорӣ кунанд. 2 сол қабл ин супориш шуда буд. Онҳое ки агар ногаҳон номи Худову Расул ва бисмиллоҳро гиранд, ҳатто аз кор ихроҷ мешаванд. Дар Радиои Тоҷикистон чанд нафарро барои он ки дар барнома номи Худовандро гирифтаанд, аз кор озод карданд, вале худи кормандони рондашуда инро намедонанд. Сабаби аз кор ронданро дар ҷавобгӯ набудани ҳирфаияти онҳо гуфтаанд. Яке аз кормандони Радиои Тоҷикистон дар тасдиқи ин хабар гуфт, ба сабаби он ки матни барномаро бо номи Офаридагори олам шурӯъ мекардааст, як сол қабл аз кор ронда шуд. Зиёда аз 5 соле ки кор карда будам, ҳамин хел шурӯъ мекардам. Папкаҳои маро хонданд ва барномаҳоро куратори амнияти радио гӯш кардааст ва ҳамкорон ҳам хабар доданд, ки ман бо номи Офаридгор матнро менависам. Бо баҳонаи ба кор дер омадан маро огоҳӣ доданду аз кор ронданд. Ба куҷо муроҷиат мекунӣ? Ҳеҷ кас додатро гӯш намекунад. Намедонам, шояд ба ҷои номи Офаридгор агар Пешвои миллат ва Президент менавиштам, аз кор ихроҷ намешудам. Ҳоло дар Русия муҳоҷири бекорам. Ба назар мерасад, рӯз то рӯз душманӣ ва кинаи мақомоти Тоҷикистон бо диёнату муқаддасоти мардум меафзояд. Дар баробари ин сабру таҳаммул ва бурдбории мардум сӯиистифода мешавад. Дастандаркорони маршировкаи рӯзи истиқлолият ба даҳҳо кормандони вазорату идораҳои давлатӣ ва донишҷӯён супориш додаанд, ки то 9 сентябр аз ҳисоби шахсии хеш куртаи атлас ва чакан тайёр кунанд. Онҳое ки дар маршировка иштирок мекунанд, изҳори нигаронӣ доранд, ки ба онҳо амр шудааст, фавран то чанд рӯзи дигар куртаҳои атлас ва чаканашон омода бошад. Аз аввали моҳи август аввал гуфтанд, ки 60-80 сомонӣ биёред, бароятон куртаҳои атлас медузем. Бархеҳо бурданд, бархеи дигар маблағ ёфта натавонистанд. Аз охири моҳи август маҷбур доранд, ки куртаҳои атласро худатон бояд харед ва фавран омода кунед. Хайр, худашон аз ҳисоби давлат харида диҳанд, мепӯшем, аммо мо аз куҷо пул ёфта куртаи чакану атлас мехарем? Ҳафтаҳо мегузарад, рӯзамон ба чою нони қоқ сипарӣ мегардад. Имрӯзҳо то вазирону раисони кумитаҳо ҳам дар тамрин иштирок мекунанд. Дар назар аст, ҳудуди 300 портрети хурду калони аксҳои Эмомалӣ Раҳмон бо иловаи 1200 шиору лавҳаҳои навиштаҷоти сиёсати Пешвои миллат ва зиёда аз 200 ҳазор парчам роҳпаймоии рӯзи 9 сентябрро оро диҳанд. Дар баргузории чорабинии мазкур, ки 7 соат барои чорабинии фарҳангӣ ҷудо шудааст, ҳудуди 10 миллион доллари Амрико сарф мешавад. Бино ба маълумотҳои мӯътамад, 3 миллион доллари сарфи он аз ҳисоби қарзи хориҷӣ мебошад. Дар сомонаи Паёмнет давоми тадқиқот дар бораи ҷиноятҳои раиси вилояти Суғд Абдураҳмон Қодирӣ нашр шудааст. Гуфта мешавад, Қодирӣ на танҳо замину роҳ мефурӯшад, яке аз сердаромадтарин бизнесҳои ӯ президентфурӯшӣ аст. Ӯ ҳар сафари раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмонро ба тоҷирон, раисони хоҷагӣ ва корхонаҳову мансабдорҳо мефурӯшад. Ҳар тоҷири муваффақ, раиси хоҷагӣ ё корхона, мансабдорони сердаромад муваззафанд, ки барои тайёрӣ ба омадани Пешвои миллат саҳми худро гузоранд. Саҳми баъзе тоҷирон ба 10 000 доллар мерасад. Манбаи мо иттилоъ дод, ки танҳо дар охирин сафари раиси ҷумҳур Абдураҳмон Қодирӣ 4 миллион доллар ҷамъ кардааст. Тиҷорати дигари мансабдорон, сар аз Қодирӣ то раисони ноҳия, қайчии Эмомалӣ Раҳмон аст. Баъзе соҳибкорон фикр мекунанд, бурида шудани лентаи корхона ё иншооти онҳо аз тарафи Раҳмон имтиёзоте ба онҳо ва корхонаашон меорад. Ин соҳибкорон ба ҳукуматҳои маҳаллӣ муроҷиат мекунанд, то дар барномаи раиси ҷумҳур кушодани корхонаашон ворид шавад. Ин воридкунӣ вобаста аз маҳаллу ҳаҷми корхона ва суханронии Эмомалӣ Раҳмон дар он нархи худро дорад. Мо аз як пардохти 50 000 долларӣ иттилоъ дорем, аммо як манбаъ гуфт, пардохтҳои 100 000 долларӣ ҳам будаанд. Манбаи мо мегӯяд, ин маблағҳо пурра дар дасти Қодирӣ намонда, то дастгоҳи раиси ҷумҳур мераванд, аммо Қодирӣ ҳам дар он 35-40% ҳақ дорад. Дар бораи ин ва дигар ҷиноятҳои Қодирӣ дар сомонаи Паёмнет бихонед. Узбакистон дар замони ҳукмронии Ислом Каримов. 1 сентябр Узбакистон ҷашни истиқлол дошт, ки 25 сола шуд. Ин 25 сол Узбакистонро бидуни истисно Ислом Каримов роҳбарӣ кард, ки 2 рӯз қабл аз ҷашни 25-ум дунёро падруд гуфт. Давоми ин солҳо созмонҳои ҳуқуқи башар ва мухолифини Узбакистон ҳукумати Каримовро барои саркӯбии дигарандешону мухолифон бо шиддат интиқод мекарданд. Шумори аҳолии Узбакистон дар замони Каримов 1,53 маротиба афзуда, аз 20,6 миллион дар соли 1991 ба 31,7 миллион дар соли 2016 расид. Кӯчбандии сокинони Узбакистон ба Русия тамоми ин солҳо меафзуд. Агар дар соли 1991 ҳамагӣ 39600 нафар ба Русия кӯч баста бошанд, дар соли 2014 132200 нафар барои зиндагии доимӣ ба Русия рафтанд. Мувофиқи қонунҳои Узбакистон, дар сурати қабули шаҳрвандии кишвари дигар аз шаҳрвандии Узбакистон маҳрум мешаванд. Дар асл беш аз 30% аҳолии Узбакистонро тоҷикон ташкил медиҳанд, ки миллаташон дар шиносномаҳояшон бидуни ихтиёри онҳо узбак қайд шудааст. Маҷмӯаи маҳсулоти дохилии Узбакистон дар ин солҳо беш аз 5 маротиба афзуда, аз 13,7 миллиард доллар дар соли 1991 ба 66,7 миллиард дар соли 2015 расид. Тиҷорати хориҷии Узбакистон замони ҳукмронии Ислом Каримов 5,6 маротиба афзуд. Агар дар соли 1991 он 4,5 миллиард долларро ташкил медод, дар соли 2015 ба 25,3 миллиард доллар расид. Истихроҷи нафт дар 10 соли охир 1,8 маротиба кам шуда, аз 5,4 миллион тонн дар соли 2015 ба 3 миллион тонн дар соли 2015 поён фаромад. Истихроҷи газ 6,85% афзуда, аз 54 миллиард метри кубӣ ба 57,7 миллиард метри кубӣ расид. Акнун мухтасар аз хабарҳои минтақа ва ҷаҳон. Ҳаҷми умумии қарзи давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бори аввал ба 19,5 триллион баробар шудааст. Дар ин бора Вазорати молияи ин кишвар хабар додааст. Ҳамчунин зикр карда мешавад, ки ҳангоми омадани Барак Обама ба мақоми президентии ин кишвар ҳаҷми қарзи давлатии ин кишвар тақрибан 2,6 триллионро ташкил медод. Интизор меравад, ки дар охири муҳлати раёсати президенти кунунӣ вомҳои давлатӣ аз 20 триллион боло раванд. Аввали моҳи август Вазорати молияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қарзи давлатии ин кишварро барои нимсолаи дуюми соли 2016 383 миллиард пешбинӣ карда буд. Хабаргузориҳо иттилоъ медиҳанд, ки дар Самарқанд барои ба хок супоридани ҷанозаи Ислом Каримов тайёрӣ мегиранд. Мақомоти маҳаллӣ барои анҷоми корҳо пурра сафарбар шудаанд. Ба Самарқанд дар маросими ба хок супории ҷасади Каримов намояндагони корпусҳои дипломатӣ дар Тошканд ва сарони давлатҳои хориҷаро интизор ҳастанд. Дар назар аст, дар ҷаноза Имомалӣ Раҳмон ва Нурсултон Назарбоев ҳам ширкат кунанд. Сафари онҳо ба Узбекистон аллакай расонаӣ шудааст. Имшаб шаби аввали моҳи Зулҳиҷҷа аст. Паямбари акрам саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯянд: Ҳеҷ рӯзе нест, ки дар он амали солеҳ назди Худованд маҳбубтар аз ин рӯзҳо бошанд. Саҳобагон пурсиданд: «Ё Расулаллоҳ, ҳатто ҷиҳод дар роҳи Худо?» Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам посух доданд: «Бале, ҳатто ҷиҳод дар роҳи Худо, магар марде ки дар роҳи Худо бо молу ҷонаш хориҷ шуда, ҳеҷ чизе аз онҳоро боз нагардонад.» Бинандагони азиз, инҷо ба поёни барномаи хабарии Паёмнюз расидем. Бароятон хабарҳои хуш ва сурури зиндагиро таманно менамоем. Дар дуоҳои худ дар ин даҳаи муборак моро ҳам фаромӯш накунед. Хайр, Худо нигаҳдоратон.